салом меҳмонони гиромӣ, хушомадед ба шабакаи мо. пӯшиданест ки технологияи муосир дар ҳаёти имрӯзаи мо яке аз ролҳои асосиро мебозад, зеро ки қариб тамоми мушкилиҳоямонро мо тавассути техникаҳои ҳозирадамон ҳал мекунем. вале тараққиёт дар ин соҳа ончунон дар авҷ аст, ки аксарияти мо аз бисёри ихтироъотҳои муфид бехабар ҳастем. аз ҳамин сабаб мо тасмим гирифтем, ки шуморо аз ин ихтироъотҳои муфид бохабар созем. ҳоло бошад, биёед ба яке аз ин ихтироъотҳои муфид назар андозем. шинос шавед бо якумин тайёрае, ки тамоман тиреза надорад. ин тайёра иксион ном дошта, дар худ чандин камераҳое дорад, ки атрофро ба навор гирифта дар экранҳои дохилии тайёра пахш мекунад. ин тайёра ба шумо ҳиссиётҳои фаромӯшнашаванда мебахшад, гӯё ки шумо худ дар осмон парвоз дошта бошед. ихтироъоти навин аллакай диққати чандин сармоядоронро ҷалб кард ва ҳатто дар чандин озмунҳои вобаста ба ихтироъотҳои навин ҷойҳои намоёнро соҳиб шуд. имкониятҳои ин ихтироъот васеъ аст ва яке аз имкониятҳои муфиди ин экранҳои дохилӣ дар он аст, ки ба шумо имконият медиҳад то ин ки аз интернет истифода баред. масалан, ба тавассути скайп суҳбат кунед. шахсоне ки аз баландӣ тарсу ҳарос доранд метавонанд наворҳои писандидаи худро пахш кунанд ва хаёлашон роҳат бошад. дар хитои компютери наве сохта шуд, ки айни замон аз ҳама компютери қавитарин шуморида мешавад. қувваи кории ин компютер 93 петафлопс буда, дар як сония 93 квадриллион ҳисоботро анҷом дода метавонад ва 10 миллиону 650 ҳазор ядро дорад. барои муқоиса кардан тасаввур кунед, ки компютери оддие, ки қариб ҳамаи мо истифода мебарем, тақрибан 8 ядро дорад. яъне ин компютер аз компютери оддӣ дида 1 миллиону 331 ҳазору 250 маротиба қавитар аст. гарчанде ин компютер қавитарин ҳисоб мешавад, лекин аҷиб ин ки қувваи барқро хело кам сарф менамояд ва аз ҳамин сабаб низ ҷои якумро гирифтааст. ин компютер Sunway Tai-Holight ном дорад ва бешаку шубҳа арзандаи ҷоизаи компютери қавитарин мебошад. ихтироъкунандагон аз шаҳри Женева автомобилеро пешниҳод карданд, ки бешаку шубҳа ихтироъоти революсионӣ мебошад. ин автомобил электрикӣ буда, қувваи худро аз ҳисоби системаи нави батареяҳои моеъи ҷоришаванда мегирад. ин батареяҳои моеъ дар вақти аз як ячейка ба ячейкаи дигар ҷорӣ шудан қувваи электрикӣ ҳосил мекунад. ин автомобил Квантино ном дошта, қувваи 109 аспро дорад ва дар 5 сония суръати худро ба 100 км дар як соат расонида метавонад, вале суръати охиринаш 200 км дар як соат ба қайд гирифта шуд. ин автомобилро аллакай аз аврупо дастрас карда мешавад. барои ба навор гирифтани ҳаракати бо суръати автомобили Nissan TGR худи ширкати Nissan дронеро пешниҳод кард, ки айни замон аз ҳама дрони бо суръаттарин ба ҳисоб меравад. номи ин дрон Nissan TGR дрон буда, бо суръати 185 км дар як соат ҳаракат мекунад ва ин суръати бениҳоят тезро ин дрон метавонад ҳатто дар сонияҳои аввали ҳаракат амалӣ созад. албатта ин дрон ба дараҷаи худи автомобили Nissan бо суръат нест, зеро ки ин автомобили ширкати Nissan 600 қувваи аспро дошта, бо суръати 315 км дар як соат ҳаракат мекунад. вале агар автомобил бо суръати миёнааш ҳаракат кунад, албатта ин дрон аз уҳдаи вазифааш мебарояд. яке аз ширкатҳои бо нуфузи айнаксозӣ, ширкати Lafarge Optical, айнакҳоеро пешниҳод кард, ки ба шумо имконияти дунёи виртуалиро таъмин менамояд. дар нигоҳи аввал ин айнакҳо мисли айнакҳои оддӣ менамоянд, лекин дар асл ин айнакҳо дар худ чипи махсусе доранд, ки ба шумо имкониятҳои хело муфидро таъмин менамоянд. айниқтараш шумо метавонед ин айнакҳоро ба смартфони худ пайваст намоед ва баъзе вазифаҳои смартфонро бо айнак иҷро кунед. бо ёрии ин айнакҳо шумо метавонед ба зангҳои телефонӣ ҷавоб диҳед, вале аз ҳама муҳим, ин айнакҳо фаъолияти кории шуморо метавонад назорат кунад ва инчунин дар ҷойҳои зарурӣ ба шумо харитаро нишон диҳад. ин айнакҳо махсусан барои он шахсоне қулай аст, ки доимо бо смартфони худ кору фаъолияти худро пеш мебаранд. номи ин айнакҳо шима буда, аз якчанд рангу намуд иборат аст ва аллакай шумо метавонед онро бо нархи $590 амрикоӣ дастрас намоед. умедворем, ки аз ин навор баҳра бурдед. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед, то ин ки аз охирин дастовардҳои технологияи муосир бохабар бошед. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.